талабот барои шомил шудан ба ин клуб сода аст. ба инҷо наврасони аз 10 то 14 соларо қабул мекунанд ва ҳама лавозимоти бозиро низ ташкилкунандагон медиҳанд. клубро 2 моҳи пеш таъсис доданд. феълан тақрибан 20 нафар барои тамрин меоянд. баъзе аз онҳо барои саргармӣ бо ин бозӣ машғул мешаванд. бархе ҳам тасмим доранд дар оянда бейсболбози касбӣ шаванд. ман қоидаҳои бозиро аз худ мекунам. ман ҳамчунин бо теннис ҳам машғулам. ин ду навъи варзиш ба ҳам монанданд. хеле мехостем тими миллии худро дошта бошем то ин ки бо дигарон қувва озмоӣ мекардем. ман мехоҳам ҷиддан бо бейсбол машғул шавам, чунки варзиши шавқовар аст. ҳадафи аслии ташкилкунандагони клуб бо ин навъи варзиш шинос ва саргарм намудани наврасони тоҷик буд. ҳоли ҳозир ҳатто мураббияҳои касбӣ низ ҷалб нашудаанд. мо ният доштем бозии миллиямонро муаррифӣ намоем, яъне чӣ гуна бояд тӯбро ҳавола дод ва дошт. дар асл ин бозии бениҳоят сода аст. наврасон ба ин бозӣ ба таври ҷиддӣ муносибат мекунанд. мо мебинем ки бачаҳо лаёқатманданд. мо ҳанӯз бозингаронро тамрин медиҳем. агар ба онҳо вақт бидиҳем, омода мешаванд. мо ҳамчунин нақша дорем ки дар сабқатҳои гуногун дар кишварҳои мухталиф иштирок намоем. сафорати амрико мехоҳад бозии бейсболро дар ҳама минтақаҳои тоҷикистон роҳандозӣ намояд. ба ин навъи бозӣ на танҳо бозингарони наврас, балки мақомоти соҳаи варзиши кишвар низ таваҷҷӯҳ доранд. умедвори мо ин аст ки имконияти бозӣ на танҳо дар ҳудуди сафорат, балки дар боғҳои душанбе, панҷакенту исфара ва хоруфаро ҳам бошад. хушбахтона мо бо кумитаи варзиш ҳамкорӣ дорем ва хуб мешуд ки агар якҷоя дар тамоми кишвар маконҳоро барои бозии бейсбол ташкил менамудем.